ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Думтиҷе. Нӯман шаҳрум. Айни замон дар Зарнисор қарор дорем. Тамошобинони гиромӣ, рӯ парои сафоратхонаи Амрико аз ин тараф раҳи ҳисор мешавад, раҳи нави Корҳон, сохтмони сафоратхонаи Ӯзбекистон, аз ин тараф посольствои Америка, яъне сафоратхонаи Амрико ва мактаби нави русӣ ба номи Гагарин. Аз ин тараф Зарнисор мешавад, ҷои таксиҳои ҳисор, шаҳри нав ва Турсунзода. Хонаи имрӯзаамон, тамошобинони гиромӣ, дар манъ ҳамин бинои зебои навастройка ҷойгир аст. Марҳамат, бисёр бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, манъ ҳамин подъезди хонаи имрӯзаамон мебошад. худи бино аз 13 ошона иборат аст. хонаи имрӯзаамон дар 4 ошонааш ҷойгир мебошад. дар 4 ошона қарор дорем дӯстони азиз. дар коридори 4 ошона як шкаф аст барои чизмонӣ ва дар як лестничный площадка ҳамагӣ 6 дар хона аст. 3 та дар инҷо ва 3 таи дигар дар он тараф. хонаи имрӯзаамон манъ ҳамин хона мебошад. ду хонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои навастройка. навор муна ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва дар инҷо дуюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ дар дарунаш як балкони калон дорад, ки дар он балкон ошхона мебошад. марҳамат, якум ҳуҷраи истиқоматӣ чӣ хеле ки мебинед, хона таъмири бениҳоят хуб дорад. хона иваз ҳам мешавад ба 3 ё ин ки 4 хонага. аз болош пул метиҳад соҳиби ҳамин хона. дӯстони азиз, нархашро бошад камтар пас пешниҳод мекунем. чӣ хеле ки диден, хона назди роҳи калондай. хона бо барқ ва об таъмин аст, лифтам кор мекунад, отоплениям ҳаст. дӯстони азиз, ва дар инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом. хеле ки диден, фишори об баланд аст. бо барқ ва об умуман ягон хел мушкилӣ нест. дӯстони азиз, ва инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар дарунаш як балкони калон дорад, ки дар балкон ошхона мебошад, яъне кухня. дар наздикии хона мактаб, садик, беморхона, махозаҳову бозорчаҳову дигар чизҳои даркорӣ ҳамаашон дар наздикии хона ҳастанд. дӯстони азиз, ҳама полҳои хона ламинат мебошад. таъмири хуб аст. тамошобинони гиромӣ, як чизро хотир расон мекунем, ки баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест. хона нав мебошад, нав таъмир кардагӣ, ҳуҷҷатҳо, шартнома. ва дар инҷо ошхона, яъне кухня. нархи хона бошад 385 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. рақамҳое ки охирашон 71 мебошанд. ватсап ва имо доранд. аз номи канали Думтиҷе барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.